ассалому алайкум бинандагони азиз. барномаи навбатии назаре ба зиндагӣ манзури шумост. барнома фарогири мавзӯъҳои мухталиф аст. ин навбат тасмим гирифтем оид ба суду зарари як лавозим гӯшмунак ба истилоҳ наушники маълумот диҳем. ба гуфти мутахассисон истифодаи зиёди гӯшмунак боиси оқибатҳои нохуш мегардад. шарҳи мавзӯъ дар барнома. марҳамат, тамошо кунед. бо пайдоиши техникаҳои замони муосир дар зиндагиву фаъолияти тамоми мардуми ҷаҳон сабукие ворид гардид. яке аз онҳо ин телефони мобилӣ мебошад. истифодаи он байни хурду калон хеле маъмул аст. лавозими дигари пур истифода ва пайванд ба телефони мобилӣ ин гӯшмунак мебошад, ки аз он зиёд истифода бурда мешавад. мушоҳида мешавад, ки одамон гӯшмунакро ҳатто шабу рӯз истифода мебаранд, аммо набояд фаромӯш кард, ки дар истеъмолу истифодаи ҳар чиз меъёр бояд риоя шавад. наушникҳоро када хобошон бурда мемонанд, наушникҳоро када рӯз дароз мегарданд, бисёртар асаб харобӣ мешавад, хоб нағз намешавад, шаб бисёр бедорхобӣ мешавад, аз ҳисоби ҳамон хотирот паст мешавад. як меъёри муайян ашай, як овози баланди муайян ашай. аллакай ки 90 децибел шуд, ин уже таъсири бад мерасонад ба системаи ҳам шунавоӣ, ҳам асаб, чунки системаи шунавоӣ асаб ба якдигар вобаста. дар статистика 10% одамони рӯи замин бо бемории пашунавоӣ доранд. аз инҳо 71 миллион количество одамро вай мекунад, ташкил мекунад, ки бисёри ин ба ин беморӣ гирифтор шудан ё пашунавоӣ ин производствои шум мегӯем мо овозҳои баланди истеҳсолот. лекин яке аз баҳонаҳое ки ҳозир пашунавоӣ ҳаст, ин бисёртар яке аз ҳамин баҳонаҳо гирифтани наушникҳо. ҳозир хурдам, калонам, пирам, ёшам ҳама наушник мегиранд. қоиду қонунаш аст. кай гирифтанд, чанд қадр гирифтанд, чӣ хелаша гирифтанд, намудҳои ҳар хелаш аст. аз ҷиҳати психология агар таҳлил кунем, истифодаи гӯшмонакҳо якумаш инсонро ба худ вобаста мекунад. дар навбати дуюм, оҳиста оҳиста ахбороте ки дар системаи асаб, яъне дар зери шуъур ҷорӣ мешавад, як муддат ба нобуд кардан оварда мерасонад ва пеш аз он инсонро аз рӯи мафкурии танг баҳо медиҳад. ин таҳлили психология аст. дӯстдорони сафту наво тариқи гӯшмунакҳо бо садои хеле баланд мусиқӣ гӯш мекунанд, ки ба гуфти мутахассисон ба узви шунавоӣ зарар мерасонад. дар ин маврид низ меъёр вуҷуд дорад. зинае ҳаст, ки то ҳамон зина шунавои мо нормалӣ ҳисобида мешавад бо воситаи гӯшмонак. вақте ки аз ҳамин зина баландтар мекуниму рӯз ба рӯз мо ҳамин баландиро баландтар мекунем, уже шунавои гӯши мо ҳам ҳамон чиз ба адад мекунад ва ҳангоме ки гапзанони оддӣ ки байни якдигаре мекунем, чунин одамон, ин шахсон аҳамиятам намедиҳанд ва намешунаванд ҳам, чунки вай уже аторҳои асаби шунавои худро бо баланд гӯш кардан бо ҳамин гӯшмонакҳо вайрон кардааст. зарарро бо воситаи гӯшмонак ба узви шунавои худ расонидааст. норма то 80 децибел мегӯем баландии овози шунавои фораме ки ба гӯш таъсири форам мерасад. яъне ки 80 децибел вақте ки овоз баланд мешавад, ин аллакай ба системаи шунавоӣ зарари калон мерасад, якум шунавоӣ паст мешавад. лекин баъзеҳо ҳозир мебинед, ки шаббаям ҳамон музиқаи гӯшка хо меранд ва кунанд, ё ин дуни метроҳоям мебинед, ё автобусҳоям мебинед, овози худи муҳит аст, овози муҳит. лекин ба ғайр аз ин инҳо наушникҳошон монду баландтар мекунанд, аз 60 то 100 децибел мекунанд, 120 децибел мекунанд. ин албатта дури дароз гирифтанаш ба узви шунавоӣ ва ҳуҷайраҳои майна зарар оварданаш мумкин пайдо мешавад. дарди сарам дар кост бисёр мо муроҷиат мекунанд. баъзеҳо ҳушам ва ям хотирам парешон шуд, хотирам уже паст шудост вай мекунам. ин яке аз ин садоҳо. дигараш ки ҳамин шунавоӣ паст шудост мебиён.
дар хона вақте ки ама 1 соат, ним соат, 2 соат дарс мехонад, ё ягон мусиқии фор ама гӯш мекунад, ё ягон ваҳои пандомеза гӯш мекунад, мумкин барои ба дигарон халал нарасондан. И ба ҳамун наушникое ки тавсия медодиги духтуро кади. ҳозир ҳама худ ба худ рафта аз магазинҳо чӣ хелаш маъқул бошад мегирад, намепурсанд ки ин гӯшба зарараш ҳайми нестми. Худаш овози баланди гӯшхарош ҳам ту бе наушникам гӯшба таъсири бад мерасонад. Вай болошба мо бо наушника када барабаны перепонкаи азоб додан ба хиёли ман зарур не. Шунавои аз ёшӣ уже пас мешавад. таъсири бисёртар раздражени майнаю раздражени ҳамун узви шунавоӣ вақти хоб ҳам таъсирот гирифта истадага хоҳед нахоҳед зарараш аст. Аммо баъзе онда яхе касалиҳомо ҳаст монда ин бисёриҳо барои касалҳо шумашон ҳаст гӯшашонанда. Албатта музика гӯшка хор нагар барои хоб бурдан ҳамун шум кили хоб мерану хобашон баронага сони ҳамсарашон ҷоyon кас гирон мемонад барои хобаш буда кунуфта. Лекин ҳозир бебориам ҳама амин музика гӯшкада хобашо баронда мемонад ва телевизорро баъзан одамам телевизор тамошо кардан хобашон мебарад та ки нағз мебарад мегӯну. Хоҳед нахоҳед ин зарара шай магнитин волнаҳо мебарад ва мебарад нам як мавҷи рентген бо ин гап ден ҳоям ҳамаш. ҳама чиз меёраш куштанаш дакор. меёри муайян дорад. Масалан истифодаи гӯшмонак дар лаҳзаи хастагӣ бо оҳангҳои ором вай фақат барои баровардан аз ҳар гуна лаҳзаҳои манфии эмотсионалӣ барои инсон хизмат мекунад. На балки тамоми рӯз инсон гӯш мекунад ё на балки тамоми рӯз инсон ба вай вобаста мешавад. дар натиҷаи бисёр истифода бурдан ё бисёр ҳамон чиз гӯш кардан дар инсоният дида мешавад рафта рафта тобеи ҳамон чӣ шудан, ба ҳамон вобаста шудан. Аллакай бе ҳамон чӣ наушник ё худ гӯшмонак дигар ҳаёт барои вай вуҷуд надорад. Вайҳо ҳамин қадр тасаввур мекунад. истифодаи бемаврид ва бо садои баланд гӯш намудани гӯшмонакҳо дар кӯчаву гузаргоҳҳо ва дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ба нофаҳмиву нохушиҳо оварда расониданаш мумкин аст, гуфтанд коршиносон. як чизро қайд кардан зарур аст ки тибқи таҳлилҳое ки аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ба назар мерасад, имрӯзҳо боз як масъалаи ташвишовар дар байни иштирокчиёни ҳаракат дар он ин истифода аз гӯшмонакҳо мебошад ки тибқи таҳлилҳо бисёре аз пиёдагардон новбаста аз он ки роҳҳоро аз ҷои ғайри муқаррарӣ убур мекунанд аз пеши воситаҳои нақлиёти бо сурати баландистода омада истода бурида мегузаранд. ҳангоми сурх будани чароғики раҳнамо аз гузаргоҳҳои пиёдагардӣ убур мекунанд, боз дар гӯшҳои худ гӯшмонак истифода мебаранд ки ин барои содиршавии садамаҳои нақлиётӣ мусоидат карда метавонад. инсон бевосита такя мекунад ба ин ё он оҳанг, суруд ё сарояндӣ дӯст дошта ё умуман навои дӯст дошта ба ҳамон вобаста мешавад ва дар ин маврид бошад беэътиборӣ дар ҳама маврид, беэътиборӣ дар гузашт аз ин сӯи роҳ ба вай сӯи роҳ ё аз нуқтаи назари ҷамъият канораҷӯӣ яъне яккапарастӣ танҳо худаш ба олами ботини худаш ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ба одам рӯбарӯ шуданаш мумкин аз истифодаи ҳамон гӯшмонакҳое ки бевосита имрӯз ҷавонон ҳама истифода мебаранд ё умуман ҳама тобеи ҳамон ҳаст. аслан гӯшмонак дар ҳамон ҳолат истифода бурда мешавад ки агар гӯш кардани телефон дар ҳамон шароит номумкин бошад. танҳо бо воситаи гӯшмонак вай осонтар мешавад ва ман мебинам ки дар микроавтобусҳо мешинанд бо гӯшмонак, аз кӯча аз роҳгардҳо мегузаранд бо гӯшмонак, дар дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ ки мераванд бо гӯшмонак. ин тамоман мумкин нест, чунки аз кӯча мегузарад гӯшмонак дар гӯшаш сигнал додани мошинро намешнавад ва мумкин аст ки дар ҳамин вақт ягон садама ба вуҷуд ояд. ё ин ки дар микроавтобусҳо мешинанд мисол ягон ба ҳамон нисбати шахсе ки бо гӯшмонак шудааст ягон кас ягон суханашро мегӯяд, дароз кардани пул ё дигар чизҳо илтимос шуданаш мумкин дохили микроавтобус ба аз тарафи вай шахс ягон вай нест, ҷавоб нест, чунки гӯшҳои ӯ маҳкам ва фарқият надорад ба ӯ дар дохили ҳамин вай муҳит чӣ шуда истодааст ба вай чӣ ҳеҷ вай надорад, таъсир надорад. худи пассажиро агар имрӯз
مخصوصا جوانای تحلیل کنیم، مسافرانی که داخل نقلیات هستند. نوشنیک واسطه نشنیدنی کلان سالی که در سری وای راست ایستاده است. در نوبت دوم نوشنیک کوشش میکند که همونه تا یک منزلی رفته میرسیدگیش آرام برد. لیکن وای آرام بردن نه، وای هنگام شنیدن موسیقی و هنگام شنیدن این و آن ترانه وای به دنیای همان وارد میشد. البته وای به یک چند حالتهای ایموشنالی پیدا میشه، هم راه افتادگی، هم اگریسیا پیدا میشد، هم حالتهای غمگینی پیدا میشد. اگر جوان دخترای بینیم اگر هنگام شنیدن این یا آن سرود وای ها به اشک جاری میشد. این البته داده شدن به همون چی تابع شدن، وابسته شدن. اکنون این در نتیجه تکرار به تکرار استفاده شدن. مثلا و یک بار گوش میکنه سرودی فورم، دویم، سوم، چهارم و یک چند مراتب تکرار شد. البته در این گونه جوانان از جمعیت دور شوی پیدا میشه. велосипед ҳай кунам наушникошонҳои мошин ҳай кунам наушникошонҳои пиёда гарданам наушникошонҳои ҳамин айсоби наушникҳо гаштан ин на ягон звуки сигнале мефаҳмад, на як бе мефаҳмад. пешаша дидоскиша мебинад ёни белиша мебинад як мошин омдаза чандинта случаҳо мебиёд мо ҳамин аварийни случаҳо яке аз причинаш ҳамин наушники гаштанашон. транспортан сигналаша сигнал ҳамин ки ман омдостам ман ба нигоҳ кун ё ман ба вай гуфтад сигнал барои ҳамин. ин сигнал рӯз кардан баъд вай намешунад албатта ронандаём зарар мекунад мумкин не. چهل که از من این کارگرای گایی تلفن که هایی که ماشین برای سوسکان بیرندگی داشته یکم شرف یاوری میکند. اینا هم باید گپ شتون پریشان میکنه ممکن نیست. استفاده گوشمانک ها برای پیاده برای تمام اشتراکچیان حرکت در راه هنگام در راه استفاده بردن این با صدمه های نقشی نقلیاتی آورده رسند. از اون سبب که آنها واسطه نقلیاتی نزدیک آمده ایستاده رو نمیشنوند. سیگنال هایی که از طرف رانندگان واسطه نقلیات داده می شود حس نمیکنند و رانندگان واسطه نقلیات مسافرکش نیز هنگام استفاده بردن گوشمانک ها می توانند با سبب های نامعلوم به صدمه های نقلیاتی دچار گردند. خواهش میکردنی بودم که همین در جایهای جمعیتی در میکروآوتوبوس ها التماس ما همین که همین التماس به گوشمانک شنن چون که یک کسی دیگر به مراجعت کرده نمیتونه چون که وای در گوشمانک است تماما اهمیت نمیده کسی دیگر به وقتی که در جمعیت و در جای سیر آدم بودگی ما هم وقت بین یک دیگر رابطه داریم و با گوشمانک چقدر این رابطه میشه چقدر این جمعیت میشه تمام گوش خودش محکم میکنه یک دیگریش به معاملش نیست. البته این خلل میرسونه وقتی که انسان همون چی استفاده میبرد اطرافیان از مد نظر دور میشه و فقط به همون چی وابسته است. این فرض میکنیم مخصوصا رانندگانی که به میکروآوتوبوس در وظیفه خدمت خلق باشه نگر کشاننده خلق امروز از پشت استفاده بیشتری نوشنگی یا فاصله دراز به استفاده بردنشان و ها با علاقه مناسبتی دغل پیدا شدگی حسابی پیدا کردن حالتی اگریسی یا با آوازی بلند گپ زدن این از پشتی بلند کرده شنیدن همان آواز عادت شدن علاقه و ها بلند گپ میزنند. البته جمعیت اینا هر گونه تحلیل میکند، بعضی نفر درست قبول میکند بعضی نفر باشد علاقه از روی ایستاده با طبع خیره به همان نقلیات می‌نشینند. این تأثیری علاقه منفی دارد. این حالت از طرف رانندگان واسطه نقلیات مسافرکش نیز بسیار به نظر می رسد که این هم می تواند به صدمه های نقشی نقلیاتی آورده رساند. از این لحاظ از فرصت مناسب استفاده برده از تمام اشتراکچیان حرکت در راه احترامانه خواهش می کردم که هنگام نشستن سر چنبرک واسطه های نقلیات با طلبات قاعده های حرکت در راه قطعا رعایت نموده بهر تامین بخطری حرکت در راه و پیشگیری صدمه های نقلیاتی سهمگذار باشند. این کار کردن یکدیگر این تماما نادرست است. ما در جمعیت ما باید یکدیگر که معامله کرد یکدیگر دستگیری کنیم، نه اون که از یکدیگر گوشمانک و تلفن که خودمون دور کنیم. این خیلی به جمعیت بعد نیست میشه، رابطه نمیموند بین یکدیگری. ما با یکدیگر زنده میباشیم. духтурон истифодаи телефони мобилӣ ва гузоштани гӯшмонакро ба узви шунавоии кӯдакон инкор намуданд. риоя накардани қоидаҳои беҳдоштӣ низ ба саломатии инсон таъсири манфӣ мерасонад, таъкид намуданд мутахассисон.
аз нуқтаи назари гигиена ҳам аз нуқтаи назари физиологӣ ва тамоман истифода барои телефону ва гӯшмонакҳо тавсия дода намешавад, чунки аввалаш ки он ҷое ки калонсол қатиш мерад доимо дар дасташ телефони худро дорад ва ҳеҷ кас гуфта наметавонад ки вай телефон дасти ҳамин одам шустааст ё не, ҳамаи рӯйпӯши ҳамон телефон тоза карда мешавад ё не. ва ҳамин телефони ифлоси худро ки аз кӯча меоранд, онҳо ба дасти кӯдаки худ медиҳанд. Вақте ки телефон дар худ ҳама намуди микробҳо, ҳама намуди вирус ҳам гуфта мумкин, паразита мумкин шуданаш мумкин ҳамон телефон ба ё ҳамон чиза ба дасти кӯдак медиҳанд. Албатта сони беморшавӣ, сироятшавии кӯдакҳо бисёр мешавад ва сирояти одами калонсол бо телефон ба кӯдак осон мешавад, чунки вай худаш барои вай телефона сулфа кард, вай худаш ба ҳар ҷо рафту дасташро нашуда бо ҳамон дастонаш телефонро расида боз ба дасти кӯдаки худ дода кӯдаки худро сироят карданаш мумкин. вақте ки кӯдаконро ба мо мебиёрану модарон шикоят мекунанд ки кӯдакам хобаш суст, яъне ки кӯдакҳои 5-6 сола, якум, дуюм синфа хотироташ мемерезам бисёр омда хотироташ суст, кӯдакон вай дарс азёд карданаш суст, қобилияти ҳамин хонданаш суст. Вақте ки мебинем аллакай ваҳо даромада мебиён гӯшошонанда наушник, аллакай дастошонанда телефон, гӯшошонанда наушник, телефон ба қӯшкадаги гӯшкада шиштааст. Анами ман чун хем бутун телефон мумкин гуфтам. Наушник ҳоли дуюм дараҷа истад, шумо телефон вообще мумкин гуфтам. Шумо бо телефон қӯшкада наушник када мондед гуфтам. Барои овораги мегӯям меваҳо, барои ман ба хиёли ман барои овораги бисёртар кӯдакони муошират дар кор. Китоб хонанд, шеъриётиянд, кӯдакона эҳтиёт кунанд, шунавоӣ эҳтиёт карданда ки вай шунавиҳо то охири умри одама хизмат мекунад. Мумкин не, наушникам мумкин не, телефонам мумкин не, ҳоли кӯдак майда. бачаҳои оша гиромебиён авдиологические обследование мегузаронем. Акун пеш ҳамихе ваҳо причинаош буд ки модарзод ки ҳамихе ки антибиотикҳои ба қуввати токсични таъсир мекардаги амун гифтагӣ амун мешавад ё никоҳи хештабора кариги мекард. Яке сони бо касали инфексиони эпидпаратит мегӯямо тепка мегӯям варам мекунад эпидпаратит ин обязательно гӯшба метиҳад як тарафа. Неки ҳозир бисёри бемориҳои омдагӣ на касали хештаворӣ шай, на ягон антибиотик гифтагӣ, на манихи травмаю ё мани эпидпаратит гузаронем, неки ҳамин причина ҳай. Кофта секи вай кундага ин шаш фақат телефонҳо ё фақат наушниканде. Яке аз причинаҳои ҳамин вай бо таъсир мекардаги ӯзишунавоё ин магнитни волны, сони постоянно громкий звук. Шахси дигаре ки бо микроб ё ин ки бо асосан бемориҳои занбӯруғӣ бисёртар дар гӯшҳои шахсони бемор дида мешавад, онҳо якдигарро осон сироят мекунанд. Шахси бемор, шахсе ки дорандаи занбӯруғ аст, ба гӯши худаш монда ба шахси дигар сирояти занбӯрии худро мерасонад. Албатта шахси дигар ҳам осон сироят меёбад аз ин беморӣ. Беҳтар аст ки вақтҳои зарурӣ ба корфаронин дигар вақт дар халтачи алоҳида гӯшмонака мондан дар кор ва телефона ҳар куҷое ки қатъио мо мегардим дар он ҷо телефон гузоштан лозим нест. Сирояти барзиёдатӣ ба мо чӣ дар кор? монанд ки вай системаи шунавои якбор пура инкишоф ёбад, ҳамаш ҷобаҷо шавад ва баъд барои асосан барои дарсхонӣ як баъзан пандомеза гӯш кардан бо овози паст мумкин. Но дар як сутка 24 соат наушникӣ гаштан таъсири бад мерасонад ба кӯдаконам, одами калонам. антисептикҳое ки вуҷуд доранд бо спиртҳои 70% ё 95% пахтаро тар карда сиқонида ҳама ҷои онро пок карда гирифтан мумкин ин зиён надорад. хусусан ҳамин чихолҳои ваҳоро аз даруну берун тоза кардан қабати ҳамин ваҳои чихолҳои ин ва ба телефонҳои мобили ҷудоа микроби сироят бисёр меистад дохилаш ба ҳар бор ҳамна пок карда сидан хусусан ба дасти кӯдак тамоман додан мумкине, чунки биноишу шунавоии кӯдак ҳоло то нуқтаи охири худ инкишоф наёфтааст ва мо набояд аз тарафи худ ба инкишофи кӯдак зарар расонем. гира кунад дасташро телефона метиду ман ягон мультфилм бибинам ягон мегӯду вай мекунад, лекин баъзеҳо мани музикаҳоям гӯшкунонда ҳам мактаб бачаҳо бисёрашон ҳозир мехелай кардем. ин ҷудан зарари манфӣ дорад, чунки организми ҳозир ба дастааш организм як бор теман гӯш кунам ё баъзеҳошон дучча мегиранд, якташо инашон, як тарафаш инашон мегиранд, бо он ин тарафаш гонда шуд он ту мегиранд, амин кади уже бемории ядригӣ гузаронда вай мекунанд. ягон ҷо тавсия нашудааст ки гӯшмонака кӯдакҳоро додан мумкин. Кӯдакҳо
бояд овозҳои табиатро гӯш кунанд, овозҳои табииро гӯш кунанд. Ин овозҳои сунъӣ, ин мусиқиҳои сунъире ки мо аз телефон гӯш мекунему, тамошо мекунем, ба кӯдак тамоман лозим нест. Кӯдак афзоиш карда истодааст. Бигузор аз табиати мо, аз табиати зебо, тозаи мо баҳра гирад, на ин ки бо телефону бо гӯшмонакҳо. Шунавои кӯдака эҳтиёт кунанд, мағзи сари кӯдака эҳтиёт кардан, оянда ваҳо як барои ҷамъияти мо хизмат кунанд. Кӯдакон солим бояд ки аз хурдӣ калон шаванд. робитаи байни одамон дар ҷамъият чӣ хел дар солҳои пеши бе телефон буд, муомилаи хушу хушрафтори якдигар бе телефон чӣ хеле ки солҳои пеш буд, беҳтар мебуд ки мо ҳамин муомилаи худро эҳтиёт кунем ва телефон агар наздиктар, агар аҳамият диедагар робитаи одамонро дур карда истодааст якдигар. Дар худи оила низ баъзан мешавад ки дар як хона кӯдакаш бошаду дар хонаи дигар падараш бошад, бо воситаи телефон кӯдакашро ба наздаш даъват мекунад ё гапи худашро мегӯяд. Ва вақте ки дар сари дастархон мешинанд, вақте ки бо якдигар бояд ки суҳбат кунанд, волидайн бо кӯдакони худ суҳбат кунанд, ҳама дар дасти худ телефони худро дораду байни якдигар на робитаи байни ҳамдигарӣ, на саволу ҷавоб, на пурсуҷӯ, ягон муомила нест байни якдигарӣ. Ниҳоят ин чизи манфие ки байни ҷамъият ба ҳоло тараққӣ карда истодааст, ин чизе ки ба мо тамоман лозим нест. Майлаш мумкин ки ягон саволу ҷавоб, мумкин ки ягон кори зарурашро бо телефон ҳал кунанд ё ин ки ҳолпурсии якдигарро кунанду, лекин дар дохили оила, дар дохили ҷамъият ба назарам телефон лозим нест. Телефон дар вақти соати зарурӣ кор фармудан лозим, дигар вақт ҷои худашро ишғол кунаду дуртар истад беҳтар аст ин телефон. намудҳои зиёди гӯшмонак бо сифат ва шаклҳои гуногун дар бозору мағозаҳо ба фурӯш гузошта шудаанд. оид ба зарари ин ашё ба узви шунавоӣ духтур чунин гуфт. проводдор ҳаст, беспровод мешавад, бо вакуум мешавад. аммо банамин ки ваҳо мегиранд зарари ҳамин ҳоле гуфтагим касалиҳое ки дуни ғайба мемонанд внутри канал нест, ин касалиҳои серни пробка видалях шуданашу, инфексия дар омаданашу ҳаминаш ба таъсир мекунад, лекин вакуум нест, ҳамин садои ғумкада непосредственно парди гӯшба ғумкада мефисонад, инам зарараш бисёртар. баъзе манин ҳозир фарқи баъзеҳо бисёртар смартфон гӯш мекунанд ё наушник нест, смартфон када ё телефон кива мекунанд. Инам магнитни волна мегӯяд, инам агар бисёр шавад, агар ҳамн допустими доза бисёртар шуда истода вақташ бисёртар шавад, агар албатта зарарҳои манфии худро ба одам мерасонад. телефон кади ина фарқияташ ҳамин ки телефон сағла как беҳтартар, чунки дуни гӯшба тиқонда намешад вая. ҳозир гуфтам манин таъсиротое ки манин серни пробка таъсир мекунаду ғумкада манин вакуумиош ғумкада мефисонад, ин хелакош намешад, лекин барибир таъсироти манфи ваям бисёр агар кунадага одам ин магнитни волни хоҳед нахоҳед агар албатта зарар мекунад. ҳозир наушник ҳам зарараш аст, манин телефон ҳам зарараш аст, лекин ҳозир манин блютус биромдаги бо чизҳои дигар биромдаги ваҳо биромдаги хай акун тараққиёт шудааст, гифтан дар корро ҳам барибир гифтан мегирад одамҳо, ин маъну шумои ва мо ки нигоҳ намекунду, ягона фақат хоҳишам ҳамин ки як ваям маслиҳати медодагим ҳамин чизҳои меъёраш кардан дар кор тамом. мо имрӯз бо мутахассисон дар бораи гӯшмонак суҳбат намудем. ҳар яке фикри худро иброз доштанд. агар мову шумо каме бошад аз рӯи гуфтаҳои онҳо амал намоем, метавонем аз якчанд бемориҳо ва ҳодисаҳои ногаҳонии худро эмин дорем. эҳтиёткор будан дар ҳар маврид ва ҳифзи саломатӣ ин на танҳо барои манфиати худи шахс, балки бақои ҷомеаи солим мебошад. падару модар агар саломатии фарзандша хоҳад, агар донистанаш дар кор ки ҳамин чизҳое ки мавҷ мебароранд ҳамаш зарараш аст. давраи пеш мана давраи монда 6 моҳ ба як бор рентген мекарданд, халос мумкин набуд ки чунки таъсири вешай манфишай кута. телевизорам агар фалон қадар дистансия иштан дар кор қоиду қонунаш аст. ин чизҳоам ҳам хел дигар чиз ба авора кунанд фарзандошон нест. то қонӣ ҳаст, варзиш аст, бачаҳошон ки унин биромда шаҳрҳо пешҳои фонтан ба ҳар куҷо рафту влажни воз кунӣ, ҳаво гарм, ҳозир бисёриҳошон хунбиҳои абинӣ мешавад ё сухои ринит мегӯем. ҳамин бисёртар хеле рекомендатсия метиҳем. ҳамин корро кунанд беҳтар фарзандошон ба фаҳмонда ҳамин чиз ба дат кунанд.
аз падару модарон ва шахсони онҳоро ивазкунанда эҳтиромона хоҳиш мекардам ки ҳар як қадами ҳар як гаштугузори кӯдакону наврасону дар кӯчаву роҳҳо зери назорати қатъии худ гирифта нагузоранд ки онҳо ба амалҳои ғайри матлуб даст зада боиси нороҳатии худи онҳо ва аҳли ҷомеа гарданд. бинандагони азиз, ин буд барномаи имрӯзаи назаре ба зиндагӣ ки манзури шумоён гардид. истифодаи меъёр ҳам дар гуфтор, ҳам дар кирдор, ҳам дар пиндор ва ҳам дар рафтор аз манфиат дур нест. ҳис намудани нерӯи шунавоӣ, ин баҳрамандӣ ва лаззати бардавом аз навову садоҳои хуши зиндагист. пас оҳанги ҳар суруди дилнишини умри худро гӯшнавоз бисозед. хоҳони он ҳастем ки назари ҳар як шахс ба зиндагӣ гуворову созанда бошад. назари хайрхоҳи худро ба наҷобат ва зебогии зиндагӣ дӯзед. хайр.